нафароне ки дар Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз доранд, ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед ва аз номи канали ЮРИСТ муроҷиат кунед 30% тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали ЮРИСТ. мавзӯи имрӯзаи мо каме суҳбат гузаронидан дар бораи чиптаҳо, яъне нархнавои чипта, чунки дар комментарияҳо бисёр ба мо савол пешниҳод мекунанд ки билет чанд сомона ё аз сафоратхона чанд сомона ё ки аз дигар ҷоҳо. Умуман дар бораи нархи билет бисёр савол метиҳанд ва мо ягон бор ба ҳамин савол ҷавоб надодем. мутобиқи муқаррар гардонидани сафоратхонаи ҷумҳурии Точикистон оиди нархи чиптаҳо муқаррар кардагии 400 евро, яъне ки 400 евро бо нархи сумии тоҷикӣ 4500 сомон мешавад. Ба фикрам агар ки хато накунам ё 4500 сомон мешавад ё ки 4800 сомон. Вале дар иҷа як чиз дигара қайд кардан мумкин аст ки 400 еврорам барои шаҳрвандои тоҷик и хела нархи қимат аст, чунки на ҳар кас зуруш мераса дар 4500 сомон билет харидорӣ кунад. Ба хотире ки пештар вақто билет қимат ба фикрам ки 2500 сомон мешид. Вале имрӯз сабаб ана ҳамин беморӣ шидаю, сабаб маҳкам будани парвозҳо шидаю ва боз сабаб кам шидани бюджети аэропортҳо шидагӣ, ба ҳамин хотир нарху навои чиптаҳо хела гарон шидагӣ. ҳамин қаша гуфтанем ки нарху навои чипта 400 еврора дар бар мегирад. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. беҳрӯз навистад: лекин шумо ҳам точнаша гуфта наметонед ки кай рейсҳо парвоз мекунанд. Рейсҳоро точнаша аниқша гӯед. точна ва аниқша танҳо худованд медонад, мо шумо намедонем. бародарони азиз, восе нависад: салом бародар, навори шуморо ман ҳар рӯз тамошо мекунам. як савол, чӣ хел кунам ки як давернис роӣ кунам Точикистон барои харидани фурӯши хона ба номи хидмат, боқӣ худо нигаҳбон бошад. ба воситаи электрони почта метавонӣ ки давернис роӣ кунӣ ба номи ягон кас ва аз ба ҷои ту мо нафар метавонад дар хариду фурӯши хона иштирок кунад ва саҳми хича бигзорад. Али Халимов нависад: ассалому алайкум ака, рӯзи 7 сентябр аз Сургут Душанбе рейси чартер мепарида бошад. як маълумот медодӣ ҳамин рӯз. мо як навор кардем аз 1 сентябр то 13 гуфтем парвозҳо дар назар аст аз ҳар ду ҷониб, аз Россия ва аз Точикистон. дар омадаам навора тамошо кардем, мо ҳамаша гап задагием аз куҷо ба куҷо парвоз мешавад ва числаҳошам гуфтагием. Муслимов нависад: салом алайкум бародар Сорбон, ма 1993 мара мебаранд хизмат баъди соли 2021. баъди соли 2021 дар назар дошта бошӣ намебаранд, вале агар ки айни ҳол дар назар дошта бошӣ, 27 сола шидагӣ набошӣ, албатта ки ба хизмат даъват карда мешавӣ. Шаҳриёр нависад: ака, имрӯз 1 сентябр кушода шуд чартерни самолёт аз Точикистон ба Россия. албатта рейсҳои чартерни кушода шидагиянд. мо видео кардагием, гуфтагием ки то 13 парвозҳо ҳастанд. Шарипов нависад: салом алейк, ростсай бо дар Точикистон карантин метанд? не, рост нест. шукронаи худо ки вазъияти беморӣ дар иҷа хела беҳтар хубтар шидагӣ. ҷамшед ҷураев нависад: салом Сорбон, ман муддати 1 сол мешавад дар шумо савол менависам, ответ наметӣ. хотя би ҳамин саволи мара бихом барои одамое ки хизмат накардестанд, аз хизмат гирехтестанд. дар биёбон мисли шеру дар сафар мардона бош, шеваи хизмат надорӣ мисли зан дар хона бош. бахшиш барои ҷавоб надодан, ё ки надидам саволта, ё ки саволи такрорӣ будагӣ. ва ина ҳамин комментарията хушбахтона дидам, хондам. Азам Саломов нависад: Сорбон брат, қанта бизан, ба он шахсони беодоб гӯш накун. агар мақсад холисона бошад, парво накун. аллоҳи бузург худаш меёбад, ба ҳама нағз мешавӣ. албатта ки мақсади мо дар ҳаминҷа як консултатсияи бепул ба халқ расонидан аст. яъне ки аз видеоҳои мо халқ, мардум ҳар чизе ки мехоҳад каме ҳам боша
ҳуқуқҳои худша бидона ва ягон ахборотҳои ҷумҳурии Тоҷикистона бидона чӣ гап шидаистаю чӣ нашидаистай, вале аз инավորҳои худ бар зами консултатсия расонидан ба мардум мо низ фоидаи худмо намебинем. ма дар иҷа намегӯм ки ма фоида намебинам, ма просто барои халқ бепул хизмат кардастам. албатта ма барои халқ бепул консултатсия додастам, лекин ма аз видеоҳои худам фоидаи хидмат дидастам. ҳазор раҳмат, ба ҳамин хотир ма дар ин бора ягон чӣ гуфтанӣ нестам. Саид Ғафуров нависад: ассалому алайкум ака, меган аз як хона як кас дар хизмат боша, то омаданша дигар бародаронша намебаранд. ҳамин гап ростай? пешакӣ раҳмат. агар ду писар бошанд ростай, агар зиёда аз ду писар бошанд метавонанд ки ду писарам ба хизмат бибаранд. тамошобинони гиромӣ, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар бошад дар поёни ан ҳамин видео ё ки дар инстаграми ма подписатсия карда саволҳои худтона пешкаш бикунен ва видеоҳои нав ба нави моро интизор бошен. аллоҳ ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.